он чизе ки шумо меҷӯед шуморо низ меҷӯяд. бизнес тиҷӣ тақдим мекунад беҳтарин ситатаҳои мавлоно ҷалолиддини румӣ. то даме ки шумо солим ва тавоно ҳастед меҳнат кунед. меҳнату саю кӯшиш ба саодати дарёфт кардани ганҷ мухолиф нест. таслим нашавед ва агар ба шумо тақдир дода бошад вай шуморо пайдо мекунад. бадтарин танҳоӣ дар байни онҳои мондан аст ки туро намефаҳманд. оне ки хушбахтиро дар ту ёфт аз они туст. боқимондаҳо меҳмонанд. бо одамони оқил дӯстӣ кунед, зеро дӯсти нодон аз душмани зирак хатарноктар аст. такрор кардани суханони дигарон маънои фаҳмидани маънои онҳоро надорад. хомӯш бош, бингар, чӣ тавр худо дарро мекушояд? чаро шумо ба фикре афтодаед ки кӣ ин дарро мебандад? ҳама чиз дар ҷое мешиканад ки нозук бошад ва аз дағалӣ танҳо одам мешиканад. ман аз кам ҳам хушҳолам ва қонунеро медонам. дар ҷое ки 100 барг ҳаст хор ҳаст ва дар ҷое ки ганҷ ҳаст аждаҳост. ин дунё кӯҳ асту кирдори мо фарёд аст. акси садои фарёди мо дар кӯҳ ҳамеша ба мо бармегардад. сукут уқёнус аст ва суҳбат дарёст. пеш аз оне ки забонатро тарбия кунӣ дилатро тарбия кун, зеро сухан аз дил мебарояд ба воситаи забон. бигзор зебоии ишқи ту дар корат таҷассум ёбад. барои соҳиб шудани зан мард бояд камбудиҳои ӯро дарк кунад.